ассалому алейкум ҳамватанони азиз. имрӯз мо бо шумоён дар боби бодом суҳбат мекунем, яъне ба чӣ фоида дорад ё зарар ва чӣ тавр истеъмол кардани бодомро фаҳмонида медиҳам. тамошобинони азиз, агар видеои тайёр кардаи ман ба шумоён писанд ояд, тугмачаи класс ва подписатсияро пахш карданро фаромӯш накунед. барои он ки дар оянда дар ҳамин канал шумо метавонед боз бисёр маълумотҳо оиди меваю сабзавотҳои фоидаовари тоҷикистони азизамон видеоҳои бештар бубинед. марҳамат, тамошо кунед. бодом ин самараи дарахт маълум аст ки дар шароити табиии осиёи марказӣ ва дигар мамлакатҳо парвариш меёбад. беҳтарини он нозукпӯст, бузургмағз ва серравғании он аст. мизоҷаш дараҷаи якум гарм ва тар аст. ба қавли баъзе табибон дар гармӣ ва тарӣ мӯътадил мебошад. хислатҳои шифобахши он: бодомро бо набот бихӯранд, ҷавҳари мағзи сарро устувор нигоҳ медорад, узвҳои ботиниро аз моддаҳои зарарнок ва нодакор пок мегардонад, чашмро қувват мебахшад, дарун ва ҳалқро мулоим мекунад ва барои узвҳои дарунии сина форам аст. шири мағзи бодомро бо шакар ширин карда бинӯшанд. сурфа дағалии узвҳои дарунии сина ва ҳалқро ба ибро меоварад, варамии пардаҳои даруни синаро шифо мебахшад ва хун қай карданро манъ менамояд. мағзи бодомро бо ним вазни он зифт бихӯранд, сурфаро дафъ мекунад. пӯчоқи онро то сиёҳ шуданаш сӯхта ба дандон бимоланд, дандон ва милки онро мустаҳкам мекунад ва худи дандонро аз чир пок месозад. хӯрдани бодом ҳамаи узвҳои богунӣ ва даруниро мулоим мекунад. барои захми рӯдаҳо ва ҳиҷак агар аз рутбаи меъда бошад даъво мешавад, маънӣ пайдо мекунад ва тезии маъниро ислоҳ мегардонад. зимнан огоҳ менамоем ки агар маънии мард тез бошад, баъди ҳар як муҷомаат зан дар даруни худ хеле муддат сӯзиш ҳис мекунад ва аз он мард фарзанд намешавад. сӯзиши пешобдонро низ ба ислоҳ меоварад, баданро фарбеҳ мегардонад. агар онро бо шакар ё қанди сафед бихӯранд, ҳамчун ғизо пурқувват мегардонад, дарунро мулоим мекунад, гиреҳи узвҳои баданро мекушояд. инчунин ба анҷир бихӯранд, низ дарунро мулоим месозад ва барои иллати кулиич ки дар варами рӯдои ғафс аст фоида мебахшад. бодоми кӯфтагӣ барои меъда вазнин ва дер аз он мефарояд, вале бо чизҳои иштиҳоовар бихӯранд, аз меъда зудтар фуруд меояд. аз бодом мураббо тайёр карда бихӯранд, ҳамчун ғизо барои фарбеҳ гардонидани бадан беҳтар ва дар ислоқи ҳолати баъдӣ гурда бо шиддат таъсир мебахшад. бодомро то бӯяш баромадан тафсонида баъд мағзи онро ҷудо карда бихӯранд, меъдаро қавӣ мегардонад, исҳол мебандад, нармӣ ва сустии онро дафъ мекунад, боҳро пурқувват месозад, маъниро зиёда менамояд. 17-15 грамм мағзи бодомро кӯфта бо асал хамир сохта лесида бихӯранд, дарди ҷигар ва сурфаро шифо мебахшад кунад ва миҷози пӯсти он бино бар сард ва хушк буданаш ҳарорати баландидаҳонро таскин медиҳад. мағзи бодомро бо анҷир бихӯранд ва аз рӯй гузошта банданд, саги девонагазидаро шифо мебахшад. гулашро бихӯранд, боҳи мардонро ба ҳаракат меоварад, вале боҳи занонро сус мегардонад. аммо хӯрдани бодом барои меъда сардмизоҷ ва тармизоҷ вазнин ва дерҳазм аст ва инчунин барои узвҳои шикам зарарнок мебошад. барои дафъи ин заҳарҳояш мустако бояд бихӯранд. инчунин моддаи сафроро бармеангезад. дар ин маврид шакар бихӯранд, ислоҳи зарари он мекунад. бодом кӯҳна шавад, вайрон ва талх мегардад. агар онро бихӯранд, ғамгин месозад, иштиҳоро мебандад, дилро безур мекунад ва ба иллати беҳушшавӣ гирифтор менамояд. дар ин ҳолат зуд қай карда онро аз меъда дур намудан даркор аст ва баъд оби меваҳои турш бояд бинӯшанд. мизоҷи равғании бодоми ширин дар гармию сардӣ мӯътадил аст. ба майна ба ғоят наъмият мебахшад, хусусан навъи он. хислатҳои шифобахши он: равғани бодоми ширинро бихӯранд, майнаро намнок мегардонад. барои ҷингак шудани узвҳо ки аз хушкӣ ва варам мебошанд форам аст. варамии пардаҳо ва хуни майна инчунин зотулбҷанро шифо мебахшад, бехобиро дафъ мекунад ва ба хоб меоварад. агар ба такрор ба сар бимоланд ҳам ҳамин таъсирро дорад. ин равғанро бо қатиқ ва шакар бихӯранд, сурфаи хушкро дафъ мекунад, овозро соф мекунад ва қасби шушро аз моддаҳои зарарнок пок мегардонад. рӯдаҳоро мулоим мекунад, зарари даъвоҳои исҳоловарро дафъ мекунад. инро бо луобҳои тухми зағир, луоби гули хайр ва луоби тухми биҳӣ
табиӣ биёшоманд ислоҳ мебандад. дарди рӯдаҳоро таскин медиҳад, рӯдаҳоро милоим мегардонад. кулинҷро ки дар миқдори як бор хӯрдан аз равғани бодоми ширин дар як рӯз то 50 грамм аст. равғани бодомро бо оби гарм даромехта бо он ғарғара кунанд, дағалӣ ва дуруштии ҳалқро ба ислоҳ меоварад. равғани бодоми ширин ҳангоми истеъмол ба дарун ба узвҳои дарунии шикам ки заиф бошанд зарарнок аст. дар ин маврид мустақо бихӯранд, ислоҳи зарари он менамояд. барги тару тозаи бодом ширинро куфта бихӯранд, дарунро меронад ва кирмҳои меъдаро мерезонад, вале хушкашро бихӯранд, дарунро мебандад ва изҳолро манъ мекунад.